овозхон ва шоумени навраси тоҷик Абдуразиқ ба тасхири арсаҳои байналмилалӣ идома медиҳад. аз аксҳову видеоҳои рӯзҳои ахир дар сафҳааш дар Инстаграм гузошта бармеояд, ки Абдуразиқ ҳоло дар Британияи Кабир қарор дорад ва дар Лондон бо шаҳрдори пойтахти Британия Содиқ Амонхон ва дар шаҳри Манчестер дар варзишгоҳи машҳури Олд Траффорд бо яке аз ситораи рақами яки футболи муосир Кристиано Роналдо аксҳои муштарак гирифтааст. биё чемпион Кристиано, ҳама умро орзу доштам ки туро бубинам ака, навиштааст Абдуразиқ дар зери аксаш бо Роналду бо забони инглисӣ, аммо дар зери аксаш бо шаҳрдори Лондон Содиқ Амонхон Абдуразиқ навиштааст: ман шоҳигирии Британияро дӯст медорам ва мухлисонам бо истиқболи худ маро водор мекунанд, ки худро ин ҷо як меҳмони мақбул эҳсос кунам.